ва ҳамагӣ салом. Дар канали Роҳгузар қарор доред. Дар ин видео 10 фразаи муҳимтарини забони туркиро якҷо меомӯзем. Лазим дейл, лазим дейл, лозим нест. Гитме заманы, гитме заманы, вақти рафтан. Бу имконсиз, бу имконсиз, ин ғайриимкон аст. Бу зор дейл, бу зор дейл, ин мушкил нест. Буна деемез, буна деемез, ба ин намеарзад. Сира сенде, сира сенде, навбати ту. Ҳенӯз дейл, ҳенӯз дейл, ҳанӯз не. Бени бекле, бени бекле, маро интизор шав. Недедин, недедин, чӣ гуфтӣ? Демедим, демедим, нагуфтам. ин буд дӯстон фразаҳои мо. Кадом фразае ки ба шумо бештар маъқул шуд дар комментарӣ нависед.